пайвандони абдусаттор пирмуҳаммадзода рӯзноманигори боздоштшудаи тоҷик мегӯянд, ки ӯ зери фишор дар навори ба гуноҳ иқрор кардааст ва ҳоло мехоҳанд мақомот пеш аз мурофиа онро таҳқиқ ва аз эътибор соқит кунанд. ба иддаои онҳо видео моҳи июли имсол дар идораи умури дохилии шаҳри ваҳдат сабт шуда дар ҷое нашру паҳн нашудааст, вале далели асосии мақомот ба зидди ӯст. дар идораи умури дохилии ваҳдат қазияро шарҳ надоданд. бародараш абдураҳим пирмуҳаммадзода рӯзи 9 октябр ба радиои озодӣ гуфт дар бораи маҷбурӣ будани навор абдусаттор пирмуҳаммадзода моҳи июли имсол ариза навишта будааст. ин бахши қазияи пирмуҳаммадзода то ҳол расонаӣ нашуда буд. наздикон мегӯянд то ин дам умед доштанд ки мақомот воқеӣ будани видеоро рад мекунанд ва бинобар ин ба касе лаб накушоданд. ба ӯ гуфтанд агар матнро нахонад маро аз русия ба тоҷикистон меоранд ва нисбати хоҳарам парванда мекушоянд. ночор розӣ шуда матни навиштаро гӯё дар бораи ҳамкориаш бо исми наҳзати исломӣ хондааст, аммо дар ариза гуфтааст ҳеҷ гоҳ бо ин исм ҳамкорӣ надошт ва танҳо матнеро ки ба ӯ зур ба зур доданд хонд. иддао кард абдукарим пирмуҳаммадзода. ба қавли ӯ аризаи бародараш тавассути вакили мудофиъ ба додстонии кул ва шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри ваҳдат пешниҳод шуда, аммо то ҳол посухе нагирифтанд. ӯ афзуд рӯзҳои наздик мурофиа оғоз мешавад ва онҳо маҷбурӣ будани эътирофи видеоиро ба ҳабс хоҳанд кашид. таздиқи ин гуфтаҳо аз манобеи расмӣ феълан имконпазир нест, чунки мақомоти додстонии кул ва муфаттишони шӯъбаи вазорати корҳои дохилияи ваҳдат суҳбат намекунанд. вакили мудофиъ низ шарҳ надод. дар оғози моҳи октябр як манбаи наздик ба тафтишот хабар дода буд, ки абдусаттор пирмуҳаммадзода сахт шиканҷа шуда зери фишор иттиҳоми ифротгароиро пазируфтааст. манба афсурдагӣ ва дасту нохунҳои сиёҳшудаи ӯро намуна овард, вале дар бораи навор чизе нагуфта буд. абдусаттор пирмуҳаммадзода ки дар гузашта дар радио ва телевизиони давлатӣ кор карда солҳои охир ҳамчун блогер фаъол буд, моҳи июли имсол дастгир шуд. вазорати дохилӣ ӯро ба ифротгароӣ муттаҳам кард. ин иттиҳом аз 3 то 5 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. дар ним соли охир дар тоҷикистон 7 блогеру рӯзноманигор дастгир ва то кунун 2 нафари онҳо муҳаммади султон ба 8 сол ва абдуллои ғурбатӣ ба 7.5 соли зиндон маҳкум шуданд. созмонҳои ҳомии хабарнигорон боро аз ҳукумати тоҷикистон хостаанд, ки таъқибу таҳдиду фишорро бас ва рӯзноманигорону блогеронро озод кунанд, вале мақомот посух надоданд.